ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайр боша. мудовжа шабона рӯзияй ма қиртақом камтар дар кадай бигем овозум камтар безеб, лекин имрӯз ма маҷбур шудем ки бо видео кунем. смс беҳад бисёрай. рӯзи гузашта мехостум, лекин бо овозум безебтар буд. имрӯз алҳамдулилло хела беҳтар шудагием. имрӯза навормон бо распаковкаи пастелни бельёҳо мешавад. наконец-то ма имрӯз нишон медиҳем чӣ хел заказ кардан дар кор ва миннатдории хидмат ба ҳар яке шумо мерасонам ки дар навори гузашта бениҳоят мара дастгирӣ карден, комментариҳои беҳтарин хуб навистен, будан комментариҳое ки бо ҳар гапам навистан. ҳаматонда миннатдорам. онсе ки дар ҳаёти зиндагии ма буд, ма бояд ки мегуфтам, барое ки смс беҳад бисёр буд ва як имконияти хубе шуд ки бо Фирӯзҷон мо хе интервюи беҳтарин шид. ба фикрам шумо да маъқул шид, ба саволҳои худтон ҷавоб гирифтен. лекин боз ҳастанд саволҳое ки иншоалло ма ба ёдам ҷавоб медиҳам. баъд тамошобинони азиз, ма дар наворам ҳаёти зиндагӣ ма мақсад комментариҳоро саволоша Фирӯз дод, ма ҷавоб додам. бисёри одамо хиёл карданд ки ман номерои телефон ма барои хайр кардан мондагиам, хато кардагиен шумо. ма ҳами ойликома бигирам, сразу хайр мекунам, дасти ба хайр дорам алҳамдулилло. лекин ман номерои телефон ма танҳо барои кор дар компанияи Фаберлик мондагиам. зиёда аз 40-50 нафар фақат барои ҳами кӯдакмон касалай 500 000 бите, мақсад оператсия дорем 300 000 бите. хеле пулои калон надорам. он пулҳое ки ман навор кардаги будам ва пулокати видео кардам, ма хона харидагиам ва ё бонусое ки ма кор кардам, бонус гирифта будам, бонусома ҷамъ кардаги будам. аслан оили ки ма 114 ё 120 000 бигем ҳами фарзандода зиндагида бо ҳами сразу оилик ма ки бигирам, ягон шахсои наздикамда тез хайр мекунам. шахсое ки ма худам дидам мешносам. 3-4 боре ки ма аями ватсапам хайр кардаги будам, мара фиреб кардаги будан. майли баъди ваям ма ба худованд меспорам. шуна бисёр беҳад бисёр смсо шудагӣ дар ватсап барое ки 300-500. худованд ҳамаи шуморо мушкилиётона осон бигардон, лекин бахшиши зиёд ма ҳамаи шумода кӯмак карда наметавонам. мая нақс фаҳмед, ма ҷавоб додагӣ нестам, барое ки ман намедонам чӣ ҷавоб бидиҳам. ман номерома барои кор дар компанияи Фаберлик мондагиам. хеле саволҳое барои оператсия 5-6 та буд, лекин боқимондаш шавҳари ма қарздорай, мо да 10 000 рӯи ки шавҳари мара ин моҳ оиликша надодиянд, 15 000 рӯи ки продукта харем. кӯдакои ма садик мерава, либос надоранд, либосошона ту бихар. ин аллакай бигем ки хайр намешавад. хеле одамо барое ки сабр кунен, тоқат кунен. барои чӣ ма навор кардам о қадар суханҳое ки ҳаёти зиндагӣ ма буд. ма белибос будам, ма либоси даридагӣ кӯдаком кати мепӯшондам, мебиромадам, ма ҳами кӯҳна мепӯшондам, духта мебировардам. лекин ма ягон каса гуфтагӣ нестам кӯдаки ма садик мерава, кӯдаки ма дар либос. ҳами забони ма худаш намепечида мегарда. бароям хел соддаи бад нашавен занҳои азиз дар зиндагӣ. ма ҳамо қадар рӯзҳоро паси сар кардам, тоқат кардам, сабр кардам. худованд бина ки сабр кардӣ, шукр ки кардӣ, метия. шумо беҳад гем соддаи бад чидестен. барои хелиҳо одам намепурса як аз дигара. ино гузаштан, сами главни гушна набошед. сами главни ма гуфтам ки ма гушна ки набудам, ма ҳама рӯза тоқат кардам. сами главни гушна нестем. иш як давлатай барои мо. барои хелиҳош оврӯи шавҳаротонам нарезонен занҳои азиз. он шахсоне ки навистен, ҳамаи шумои дар назар надорам, ҳамон шахсоне ки навистанд. як зани дигаш валлоҳу наистае ки ма 5-6 соли шавҳар кардагиам. ма орзу дорам ки права бигирам, мошин бигирам. мара правама бигирам, пулрӯи ки ма бихонам, мошин бигирам. охир нахоҳам хеле гап наистен. ма иқа меҳнат кардам, ба иқа кӯдаком да ӯ бигем ки як ҷангал зиндагӣ кардам. иқа меҳнат кардам, имрӯз кор кардам барое ки туда права бигирам ва мошин. албатта ки ма ин корро намекунам аз туда мақсад ниёзмандош бо ҳастае ки ма мешносам, медонам. тариқи ватсап ман намекунам ягон каса кӯмакам хайрам, барое ки онсе ки мегӯянд ки ба чашмат биниву бовар кунӣ. гуфтам ку 1-3-4 нафар мара ҳамхел фиреб карданд, ма ба худованд споридам шуна. ҳатто як зане буд ки ма хайрш кардам, гуфт ки шум коронавирусай,
2 кӯдак дорум, анака ситуатсияро бинед. Шир надоранд, продуктам тамом шуда, хеш таврон ҷавоб наметиҳад дар телефон, ки ман учен дафъабелӣ кор намекардам. Дар таво ҷигарам сӯхт, дар ҳамун ҷангал зиндагӣ мекардам. Ана картаи шуша рӯӣ кард, ман пулаш рӯӣ кардам, рафт шир харид, кӯдакош да памперс харид, продукта харид, бо ҳамун рӯз гӯшт харид, бо ҳамун рӯз самбуса кард, кӯдакоша видео кард, рӯӣ кард. Баъди вай чанд қа гузашт, бо гуфт ки кӯдаком да либос бихар. Ман гуфтам шуд буромадай, гуфт ки ҳо дига ответаш надодам. Баъди вай фаберлик мада чизо рӯӣ кард, илтимосам хеле кард, ман аҳамият надодам. баъд навистае ки ман ҳамиқа вақтро месанҷидам, муқаттия занак шарт карда будем ки ман ҳар вақте бугум ту рӯӣ мекунӣ, ту шарти моро ҷазир карди, ягоне ман ҳамаи чи тенҷам ҳамхалӣ навистаи мада. баъд асабам вайрон шуд, охир ту гуфти шавҳари ман коронавирусае, ту ин қадар суханон гуфти, дили ман сӯхт, ман барои тура пул рӯӣ кардам, значит ту ҳамаи шарту шароити шумоя шартотон будай, а шумо чем ай шарт карданда. Гуфтам биёен ман шумоя роҳи бизнеса нишон тиём, кор кунен, ҳамун чизе ки алфабелик ман гирифтесам, тиям кор мекунӣ, мегирӣ. ин рӯз шам дидам, барои ҳамиқа дилам мондак. Я духтари дигааш апама гуфт мебаранд оператсия мекунанд, пул рӯӣ кусаида, ҷон дорugоша бихарем. Хато накунем ё 3 ё 5 ҳазораш рӯӣ кардам. А рӯзи дигааш мефаҳмам, ана вай просто намхали одамонро фиреб мекарда, фиребкунишам қапидам. гуфтам шаки ман ба худо супурдагим, та дар ватсапш гуфтам мегира чорни мекунад. Барои ҳамиқа баъд навистанд ки чем ай колодец кушодани дига шаҳрда ту чӣ мекардӣ, камбизоатҳои Тоҷикистонро ёрдам мекардӣ. Дар Тоҷикистон шукронаи худо камбизоат нест. Ҳама почти як уровень зиндагӣ мекунанд. Он шаҳрое ки ман колодец кушодам, у шаҳрода одамо ба оби лоиқа зоранд. барои чӣ ман об кушодам ки сами главни айнонда об зарура. А Тоҷикистони мода нест и хеле ҳама алҳамдулилло рӯз қурузиша ёфтеста. Ягон кас ози камбағал вапше нест дар Тоҷикистон. ҳаст ҳамун як тиканоне ки мақсад моро меоем ва ёро меова ҳеҷ ка гушна намемонад. ҳама ҷо сери пурӣ алҳамдулилло ман дидестам ба чашмам. Фақат ҳамин ҳастанд кӯдакошон инвалид ки хай ин санҷиши худованда, ай худованд шифои комил талаб мекунем. Худованд дарда ки дод шифошан метиҳ. Ана ҳамин ай Тоҷикистонда як хел одамош ай Тоҷикистонда истагиян. ана баъд як духтари дигарам касали рагам гуфтагӣ буд, ман Тоҷикистон рафта будам, рост хонаи ҳамо гуфтам мерам, ҳам қазанг задам, телефонома набардошт. баъде ки уже ман омадам, баъдан да связ буромад, гуфтам ака апа тамом ман омадам, набардошти телефонота. барои ҳамиқа аз ҳамаи шумо тамошобинон эҳтиромона хоҳиш мекунам, як хелотон менависе сайда чӣ хӯрдести, чӣ кор кардести, соат дар шумо чандай, хеле саволо натиҳен. илтимос, ман кор мекунам, ман зиёда ай 20-25 группа дорум, командаи калон дорум, занҳои тоҷик қати кор мекунам. кор кардан бихоҳед, марҳамат бинависен, ҷону дилам қати мефаҳмонамтона, группа да дабавид мекунамтона, кора меомӯзонамтона, регистратсия шудан беплай, кора омӯхтан аз тарафи ман беплай. марҳамат рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, рақамҳои ватсапи ман бинависен, кор мекунем якҷоя. лекин хоҳиш мекунам, мада 5000 дар корай, 10000 дар корай, ту рӯӣ ку ман медонам мушкилӣ дорем, лекин худованд мушкилиётонро осон кунад. Ман дуо мекунам, ай дасти ман фақат дуо карданае дар ҳаққи шумо дамема. Ман 3 та фарзанди худам бепадар калон кардестам. баъд барои пособия ту ин қадар духтари умнии мегӯянд, чӯ пособия намегирӣ, ихеоха мегӯям, то агар самостоятельный ман рафтам МФЦ-шам ҳамашам тоғрӣ кардам, то агар шавҳари ман, мақсадам шавҳаре ки ман зиндагӣ мекардам қатъияш нарава самостоятельный отказ нанависа, вай бигем қонунӣ падари фарзандоа. ман наметонистам ба номи худам кардам, ман пай иам намегардам, шукронаи худо бе пособиярам зиндагим ай ҳамада хушрӯ гузаштестай. пособияра кай кефораша рӯӣ мекунад 15000. ман намедонам ай се кӯдаки ман чанд сум мегирад. кай ки хоҳа 15000 рӯӣ мекунад. гоҳ моё мешава ки рӯӣ намекунад, гоҳ моё мешава ки рӯӣ мекунад. ҳатто ман навистагим ша ки дар кор нестем, пул агар дата нозим бошад, мо эҳтиёҷ ба пособиярам надорем. агар ки мақсад виҷдонат ки азобития майли рӯӣ ка барои кӯдакота 15000 дар як моҳ ки дидестен зиндагӣ чӣ хелай 15000 ягон чӣ намешава ба 3 кӯдак дар як моҳ. и пули камай дар Россия, тим боли дар ин шарту шароити замона бачаҳои ман самбо мераванд. ана Фотима рози садик тоғрӣ кардестам. мақсад ҳамаи и пулай онсе ки ё мехӯранд, мақсад
ҳамаш бигем ки пул меиста, як либоси кӯдак, ҳамаш пулан. хуртон мебинем ки ма чӣ хел гул бари нигоҳ кардам, ҳаракат кардам, ҳама ҷонканияма барои фарзандои. барои ҳамин ма зиқ нестам, зидам нестам ки пособияи маро ӯ мегира. Пештарҳо зиқ будам, зиқ мешудам, даводав мекардам, лекин шукронаи Худо имрӯз Худованд барои ман як кори роҳе нишон додагие ки ҳамаи мушкилиҳои зиндагима кадестам, ҳал кадестам. ана баъд мегӯян ки Фаберлик пули кам метиҳад, ту иқадар пула айкҷо ёфтӣ. Дурӯғай. Дурӯғ нестай. Бонусҳои компанияи Фаберлика ма гирифта хона харидагим, оиликош қатъи зиндагӣ мекунам. Ягон ҷои дурӯғаш нест, фанди фиребаш нест. Марҳамат бинависен. Компанияи Фаберлик ягон казда қарз наметиҳад ки шумо қарздор шавед. Ин фикра ай хиёлтон буроред. ана роҳи бизнеса ма шумода нишон метиҳам. Духтаракҳои ма кати шинос мешавед. Ҳамаша ёд метиҳем тона. рафта ки шумо аз уҳдаи бизнес набаромадем, шумо ягон кас ягон кор намекунад. хоҳен барои худтон рафтан гиред, нахоҳен меистен кор мекунед. Бизнес барои ҳама барои бизнес нест, барои ҳамиқа. онсе ки намедонен, шахсое ки намедонен ё ки медроен регистратсия мешен, корро сар накарда мепартоен, баъд ҳар хела гапо менависен, дар сартон ҳар хела фикро мебиёяд. ин фикрро аз сартон дур кунед. марҳамат, биёен якҷоя кор мекунем. имрӯз распаковкаи мо аз компанияи любими Василёк, интернет-магазини любими Василёк мешавад. хоҳен доставка то хона меоранд, хоҳен через почта мекунен, через дек мекунен. беҳад удобни, выгодна. ай хона нишаста заказои худтона мекунен. ма ҳоли запис экран мекунам, дар як параак мемонам ки чӣ хел заказ кардан дар корай. ира ма вақте ки майкао вайёра гирифтам, ӯ майкаоро вақте Тоҷикистон рафтам, як барваша падарка бурдам, вале бо заказ кардан дар корай. бачаҳои апам да бурдам, ҳама да падарка бурдам. и карад ки мо хона наомадем, ма ай хона ки кӯчидам омадам, ӯ хонаро апам айма гирифт, харидорӣ кард. Бигем апам қатъи шавҳараш ҳамҷа зиндагӣ доранд, ҳам мошина, ҳам хонаро харидорӣ кардан. ма уже якта хона дорам. баъд ма ягон чимана овардам. чӣ дар корай? гуфтам ами либос мекашӣ, исус мебарӣ. хонаи навда бояд чизои нав бихарем. ба нияти хуб, шароит ки намебуд мумкин меовардам. алҳамдулиллаҳ шароит ки ҳасте, ма овардам, наёвардам, заказ кардам. мегӯяд барои хидмам, барои кӯдакорам ҳамада пастени билё заказ кардам. так 16,000 шидагие қатъи доставка, инаш 17,000, 16,700 қатъи доставкаш 17,000 чанд каштагие. пастени билёҳо кӯдакона. так ози нишон метим тона. кӯдаконаш 1700 чандаю, калонош 2000 чанд қад. агар бинед мана нархош ба фикри ҷуҷура пеш кардагим. хушро нишон наметиҳад. ҳозир ма дар диван мекашам, хушро видео мекунам. тамошо кунем кадомед хоҳиши заказ кардан дорем. запис экран карда мемонам дар як параки видео. бинед беҳад осонай. ҳами комментария видеои ма будроен, якум комментарияда силкаҳош закрепит кардагиай. агар шумо ҳамҷо дар инстаграм, через инстаграм, через телеграм, через почта, ҳамҷо чанд намуд вариантай. ма фақат через электронни почта медорам, через телеграм ё ки инстаграм ягон тайдигаш ки хоҳед, ҳамонро меҷиқед, сразу шумо дурини ҳамон интернет-магазин медроед. я скачат намекунӣ ай Play Market, добавить корзина мекунӣ. ана баъд дромада номи шаҳрта, агар як бор регистратсия мекунед, хутона як бор регистратсия мекунед, нишон метим оли ҳамаша. агар регистратсия кардагӣ бошен, я за регистрированно меҷиқед, пулша тариқи карта меспоред. муҳлати ё 3 рӯз ё ки як ҳафтада мераса шумода. и каранода ва пише як ҳафтада омад. зато арзонай, качественяй, хушрӯяй. вақти сами главни вақти моро намегира. мо дар хона шида заказ мекунем. ана бихед тамошо кунед. аз ма мекашам дар диван качесош. фақат паплин заказ мекунам. пастени билёи паплин. тамошо кунен. интихоби худтона кунен. тамошо кунен, роин интернет-магазина тамошо кунен, заказои худтона бикунен. ина тамошобино
іш адиолакай. Ина иш ай Мухаммадай. Иша барои очам заказ кардам. Ишам ай Мухаммадай. Ай Мустафо. Иш ай Фотима. Сетая хела заказ кардам. Ина идта сиёҳак шахидам да заказ кардам. Ишам ба очам светлиёра очам да заказ кардам. Тёмниё шахидам да заказ кардам. Ози ҳамаша навор мекунам. Тамошобино инаи ба детски сетая хела заказ кардагим ку. Ин подушкаи мо паҳмтарак будай, ман наандохтумша. И подушка борикак будай. 50 ба 70, 70 ба 70 агар мегирифтам, и подушка да туғри мегирифт. Ҳоли куда адел намехарам, ҳоли краваташона биёрам, краваташон да кашида. Бо ҳамаша фасона ки хушрӯ када нишон метимтона. Инам хали будай, простинаш дига хел. Камтар неким ҳамаш мягкий мулоимак поплинай. Ина пододеяльникаш даруншнем хали. Машаллах. Фасон. Аҷоибот заказ кунен шуморам. Арзон, качественный, хушруда тавай дора. Налочка дора. Ана налочка идём запасаш. Детский анино. Чхе фасони хушру, машаллах. И дарози хушрӯи кравати детский да бо хе айда тарафш меандозӣ. Фасона ки хушрӯ мешава, качествош вообще супер. Инамия ҳар сешонда гирифтам бигем. Шай Мустафа, иш ай Фотима. Сета як хела ина. Чхе машаллах. Як ниман ина ҳазимат нишон будам. Диде простин пододеяльник 50 ба 70 гирифтагим. Агар 70 ба 70 мегирифтам, туғри мегирифт. Поплин, материалаш 100% хлопок. Мана. Так, пододеяльникаш 145 см ба 215 см. Простин 150 см ба 215 см. Налочка ду дона 50 ба 70. На составаш. 100% хлопок. 100% пахтагия да синтетик нест, як алов мегира ласам мада маҳқул нест, нем поплин аҷоибот вибрай. Ана ҳози до одамоша мепартам ва ишам нишон метимтунам. Ана тамошобино простинша кашидам. Дай дива нигоҳ кунед чхе машаллоҳ, ҳай аҷоибот фасон. Очам ами рамашкара нағз мебине, хидмам нағз мебинам рамашкара. Бо видош бине ки аҷоибот фасона ки хушрӯай да. Поплин, инам поплинай. Ана инам хали материалаш. Болиш яташ калона, яташ майдаҳай. Барои ҳамиқа иш болош камтар зиёди кадагай. Болишчам аҷоибот фасон. Ипараш ихелай, ипараш ина ихелай. Кадамша ки хоҳим ипартоя нигоҳ кунед чхе базебаки хушрӯ. И вайша пододеяльникша неким ғавс. Чақа иш ғавсай чхелиам хе хушрӯи ҳаст ки. Ирабне чхе мулоимакай. Дами видеора маълумай качестваш. Качество аҷоибот фасон. Дина? Чхе хушрӯай машаллоҳ. Мана. Ирабне чхе хушрӯакай. Ана. Фасони шабне меге ки гули рамашкай живой боша. Дами видеора маълумай качествои хушрӯгиш. Ана оз дигароша бо мепартом нишон метимтона. Анаи тамошобино барои худам мада 50 ба 70 болишт маҳқулай. И болиштои ма калонан. Ҳоли ма барои налочкаҳо болишт мегирам. Ира бинен хушрӯгиша ма любители цвети зарду сафедам аҳамият дода боштай. Бисёр чизои ма зарду сафедан, ма ҳами цветоя нағз мебинам. Иш однотоновый, ишам поплин. Ҳозима качествоша нишон метим шумода. 2,5 евро. Ина 100% хлопок. Ана 50 ба 70 пододеяльник. Не и ай кудакоҳан. Ина ҳашай. Ина ҳастай. 100% хлопок. 50 ба 70, 175 ба 215 пододеяльник. Простин 240 ба 220. Навалочкош 50 ба 70 дата. Ин на замокай биненда. Замок дора. Чхел хушрӯ. Замок дора. Курпа яке андохти замокша мекаши. Дарунаш зарду, болош нем хали однотони сиёҳак. Ин чхе хушрӯ, машаллоҳ, фасон.
материалш чиста поплине. ҷакш замок дора налочкошам. Болиштаки андохти замока коша мекаши. Супер фасон. Азибо чантаи дига шай дутаи дига шай ваёшам мепартом нишон метим бо шумо бинендаш бода чи халиш маҳқулай онсе ки мада маҳқулай мақсад ма ҳавай нишон додестам бо шумо тамошо кунем ҷо ҳазор намуд бигем вибр беҳад калонай вибраш ана иш тамошобино ишам барои худам заказ кардагиём сафедай иш уж зар буда иш сафедай ишам аднатони кам-кам полоск дора неким материал ва пиши гап неста эбини чихелай ачуи бутай бо ира бо ай пеш бинен ва пиша дигарай качестваш иноям замок дора кай налочка хош нукне хушругиша машаллах ман нағз мебинем инам хали чизора цвети аднатони бошам хали гладкий мягкий необычный инам хали боша нигоҳ куне вайша простинаш сафеда қати дарунаки пададиалник простинашам кам-камаки рахчаи хели полоскча дора чихелай тамоша бино яктай дигаш монд уша барои очам гирифтагим ҳози ушам нишон метим туна заказ кунен пишаймон намешен аҷоибот качествои фасон дора бо ҳам ба нархи арзонай 2400 чандай ҳами хелай и хелира дуғспални еврора ай 6-7 да магазин арзон намиёви бо ихи хушрӯ нестай ина иш тамошобино ишам мегем ки налочкаошам айда заказ кардагӣ бидастам хай иншалло бо и карад очамда заказ мекунам ишам худа мегирам аз баски болиштаи очам калонай неудобняша и майдачаҳо кокати ана ин мада удобняй мада ҳами хеле борикако удобняй инаш ина хеле полосати яркий сторача доштай звездочка асонак машаллох ира бинай хай хушругиша простинаш ҳамаш инам хеле неки ғавсиш тама гап надорум беҳад ғавси хушрӯа ира бинай машаллох фасон аҷоибот шумоram заказ кунен иншоаллоҳи раҳмон пушаймон намешавед тамошобинони азиз силкаҳоша якум комментарияда описани видеода закрепид мекунам бо нишонтон метим чихе заказ кардан дар кор чизе ки наметонен намефаҳмен пурсен да ватсап нашод заказ кардани любимый василёк мефаҳмонумтона ана бо чӣ гуфтанем хоҳиш мекунам ай тамошобинонем ки барои ёрдам пурсидан ман натонистам дасти кӯмак дароз карда бигем зури ман намераса ҳамаи шумода дар ҳаққи шумо дуо мекунем ки худованд мушкилиҳои шуморо осон кунад шуморо худованд ана беморотона шифои комил ато бигардонад мешава иншоаллоҳ рӯзе ки бо хайри ман мерасада дасти шумо лекин имрӯз ки достаточно уже кардагим чени зур мерасдаги чени пуло мегирифтагӣ кадестам беҳисоб шукронаи аллоҳи меҳрубон мекунам ҳами қаждам ки и дунё тамошобино як дунёи санҷишай худованд иқа пула барои ман дод мара санҷид мақсад месанҷа ки бо ман чӣ кор мекунам аввалаш ман чӣ кор кардам шароити фарзандома хуб кардам боқи моддаша хайр кардам иншоаллоҳи раҳмон боварӣ дорам ки мара мефаҳмен бо мегем дар оянда дастгирӣ мекунем кӯшиш мекунам ки шуморо ҳеҷ маҳал мегем ки зиқ накунам тамошобино ҳама вақт видеоҳои хушрӯ ба маъне видеоҳое ки барои шумо фоида оварай навор кунам беҳуда видеорам бовар кунем ҳозиро вапше намехоҳам ки просто так ҳамихе шумода видео кунам ҳами чизои асос чизои асосира видео мекунам баҳри шумо пешкаш мекунам кӯшиш мекунам ки тез видео кунам мепурсем ки ёд кардагиен видеоҳоро иншоаллоҳ дар оянда бо ҳамаи ҳоли хушбахтиҳо рӯзҳои хуб ҳамаш дар ояндаи ай худои худ умед дорам ки моро ҳам мегем ки танҳо намегзора иншоаллоҳ шумо мегем шавҳар ки иншоаллоҳи раҳмон бо худованд рӯзаш мебиёяд ки мақсад бо марам хушбахт мешавам бахти худма меёбам фақат дар ҳаққи мо дуогӯ бошен
ана миха тамошобинони азиз, то навборҳои оянда худованд нигаҳбонтон боша. пеши кӯдакҳо рафтан ма ҳамаша ҳоли видео кардагӣ мемонам. бо якҷоят ки бо тамошо мекунем, бо фикри ақидаотона менависем. ҳаматон да шабҳои раҳмонии мо да шабай. ана миха тамошобино, хайр ҳаматон да сарбаланд бошен, хонаобод бошен, ҳар куҷое ки ҳастен дар паноҳи худованди меҳрубон бошен. тамошобино инаия ман нишон надодам ки мо адилак заказ кардагӣ будам. хайр хуш кардам бо ассалому алайкум. И адилак халаса ткан верхная 100% хлопок, наполнитель 100% полиэфорные волокна, покрывало будай. ина хеле заказ кардагӣ будам барои Фотимаи духтаракам. охи измаҳуиш кунам. ина чизи детскира медонем ки чӣ хел қиматай. ина ми покрывали одеяли фасони хушрӯ 1888 ина меқай дарунаш сафедака макай дарунаш симтифон дора. ина бинен машаллоҳ чӣ хел калони хушрӯа. дами дивани дуодама ё бине полни пушондай кровати Фотимада аҷоибот мешава. баъд якта ласиначаи дигарам аёдум биромада видео кунем. ина ласинача барои Фотима, ласинача барои духтари мара 110 деги размераш. ина дидем чӣ хел хушрӯ машаллоҳ. анака ба ҳамиё хайра хуш мекунам. анаёра нишон надодам. охи хайр мумкин кадомет ки кӯдак дорем барои кӯдакотон заказ мекунен. аҷоибот адёли фасон маъқул шуд. ира бине чӣ хел хушрӯ. хайр тамошобино.